Имшаб Channel. Имшаб меҳмони барномаи Имшаб ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Адҳам Холиқов. Ман шуморо хушомадед мегӯям ва ҳамзамон ду балеринаи шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, яке Асел Нилобекова ва ҳамзамон Фарангиз Қосимова. Ман шуморо хушомадед мегӯям ва мо оғози барномаро чӣ гуна мекунем? Худи ҳозир, яъне ки иваз мекунем корҳои шуморо. Масалан, устод балет рақс мекунанд, шумо бошед опера иҷро мекунед. Мо наметавонем. Наметавонед, пас дигар кор мекунем. Устод, оғоз кунед сароиданро, шумо рақс кунед. Рафтем. Саҳнаи Тореадор. Рафтем. Тореадор меояд байни халқ ва тамоми испаниҳо байни кӯҳ рақс мекунанд. Хуш. Ана чунки тореадорҳо бисёр қаҳрамонҳои олиҷаноб ҳисоб мекунанд дар Испания. Хуш. Ҳамино ифода кунем. Рафтем, рафтем. Як кӯтоҳ. Кӯтоҳ. Мерседес и Кармен. Кармен. Toreador angarde, toreador, toreador, songe bien, oui, songe combattant, qu'un œil noir te regarde et que l'amour t'attend, toreador, l'amour, l'amour t'attend. Ташаккур, устод, ман худам рақс мекунам, инҳо рақс мекунам. Барномаи имшаб оғоз мекунем. Бо мо бошед. Шом ба хайр, тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. Ин аст барномаи Имшаб. Ном ва насаби ман Мубориз Усмонов ва барномаи мо чун ҳар вақта оғоз мешавад аз хабарҳои шавқовар, ки бевосита ин хабарҳо пайваст аст ва робита дорад бо ҳамватанони азизи мо. Аминҷон Абдураимов, донишҷӯи курси чорум яке аз донишгоҳи Санкт-Петербург, ғолиби озмуни умумирусиягӣ байни донишҷӯён дар номинатсия ё ин ки номгӯи Мистер Эҷодкор ва Мистер Донишҷӯи хориҷӣ 2017 ва Мистер Донишҷӯи Россия 2017 гардид. Яку якбора се номгӯи мо сидқан табрик мекунем Аминҷон Абдураимовро. Тасаввур кунед, Мистер Эҷодкор, Мистер Донишҷӯи хориҷӣ 2017, Мистер Донишҷӯи Россия 2017. Ана ин воқеан ҳам ҷавоне аст, ки дар соли ҷавонон нишон дода истодааст, ки мардуми тоҷик, ҷавонони тоҷик воқеан ҳам пеш рафта ҳастанд. Ин чорабинӣ дар шаҳри Иваново шуда гузашт ва дар озмун 20 нафар донишҷӯёни беҳтарин аз шаҳрҳои гуногуни Русия иштирок намуданд. Аминҷон, мо сидқан туро табрик мекунем ва мегузарем, тамошобинони азиз, ба хабари навбатӣ. Варзишгари ҷавони тоҷик Умар Давлатов бо вазни 81 килограмм дар шаҳри Санкт-Петербург ғолиби мусобиқаи ҷоми шоҳигарии Таиланд гардид аз намуди бокси таӣ. Мо сидқан табрик мекунем Умар Давлатовро бо ғолибият ва мегузарем ба хабари навбатӣ, ки ин хабар низ барои шумо бевосита писанд меояд. Ясмина Алидодова, ки меҳмони барномаи имшаб буд ва яке аз сарояндаҳои ҷавон аст, умедбахш ва нафаре, ки пайваста рушд карда истодааст, хонандаи навраси тоҷик зинаи дуюмро дар озмуни мусиқавии James Academy Schools Аморати Муттаҳидаи Араб ишғол намуд. Ӯ 14 сол дошта бо чанд забон тарона иҷро мекунад. Ясмина соли сипаришуда дар озмуни байналмилалии абарситораи овозхонии Осиё дар Мумбаи Ҳиндустон иштирок намуда миёни 1500 нафар вориди шашгонаи беҳтарин шуд. Мо сидқан табрик мекунем Ясмина Алидодоваро ва интизор ҳастем, ки боз ҳам дар озмунҳои калонтару воқеан ҳам миқёсноктар иштирок намояд ва бевосита ватани азизи худ Тоҷикистонро обрӯву эътиборашро боло бардорад. Тамошобинони азиз, ман муроҷиат мекунам ба ҳар як шумо ва мегӯям, ки баъд аз чанд лаҳзаи дигар меҳмони студияи мо мегарданд Ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари бадеии театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ва ҳамзамон роҳбари мактаби байналхалқии Белканто Интернешнал Адҳам Холиқов. Моро пайгирӣ кунед. Бори дигар шом ба хайр ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон. Ин аст барномаи имшаб ва имрӯз дар меҳмонии мо воқеан ҳам яке аз шахсиятҳои барҷастаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Адҳам Холиқов. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба студияи барномаи имшаб. Бисёр шод ҳастем, ки шумо бо дархости зиёди мухлисони худ ва ҳамзабон бо дархости тамошобинони барномаи имшаб меҳмони барномаи мо гаштед. Ман сараввал шакли пахши барномаи моро мефаҳмонам. Шакли барномаи мо чунин аст. Ҳастанд саволҳое, ки тамошобинон ва мухлисони шумо дар торнамо, яъне ки дар шабакаи интернетӣ пешниҳод карданд. Дар Фейсбук, Инстаграм мо дар он ҷо саҳифаи расмӣ дорем, акси шуморо мондем ва саволҳо буданд. Мо ба ин саволҳо каме баъдтар мегузарем ва ман мехоҳам як саволи воқеан шояд барои шумо ин саволро 1001 маротиба дода ва 1002 маротиба ман медиҳам ин саволро барои шумо. Умуман, чӣ гуна шумо фаҳмидед, ки жанри опера ин жанри шумо аст ё ин ки ин як сарнавишти шумо дар соҳаи эҷод? Орзуи ман ҳамин буд, ки дар соҳаи ҳамин санъат, ки опера ном дорад, ҳунарнамоӣ кунам, диламро бо ин шакли санъат изҳор кунам ба тамошобино. Ба фикрам, аз хуни падару модар гузаштагӣ, чунки падарам овози бисёр пурқувват доштанд, бисёр базеб доштанд. Худашон ҳофиз набуданд, худашонро ба хоҷагии қишлоқи экономика бахшидагӣ буданд, лекин санъатро хеле дӯст медоштанд ва овози ҳамин тавр пурқуввате доштанд, ки ман аллакай дар консерватория вақте мехондам, дар консерватория Москав, як рӯз барои дамгирӣ дар охири сол омада будам, ки гуфтанд, ки қани бачам, як садоятро барои нишон деҳ, ки бинем, чӣ тавр шудааст садои профессионалии ту, чӣ тавр бошад. Ва ман тамоми шушҳоямро пур карда, нафасамро гирифта, тамоми овозамро баровардам. Баъд не, баъд не. Баъд не гуфтам? Баъд не гуфтам, баъд гуфтам, ки ана ин садои баландро гирифта метавонӣ, метавониста бошад ё не? Ба як садо ҳамин хел баланд нотаро як гирифтанд, ки гӯшҳоям тоқат накарда, як чизи таъсири физикӣ аҷоиб пайдо кард. Ба фикрам, пайдо кард, бале. Ҳамин зер шуд гӯшҳоям бо садои он кас. Ман гуфтам, ин шахс овози аҷоиб доранду мумкин намедонанд, ба чӣ дараҷа овози баланд доранд. Дар консерватория мегуфтанд бачаҳо, он овозе ки садо медиҳад ва гӯшҳои тамошобинро зер мекунад, ҳамон овоз ҳақиқатан пурқувват, овози пурқувват аст. Пурқувват аст, яъне ки то як андоза гуфтан мумкин аст, ки ин чиз шуморо то як андоза рӯбалад кард, масалан, овози падаратон, тавсияҳои падаратон. Ва ин чиз шумо мегӯед, ки чизи ирсӣ аст, яъне ки генетикӣ, ба фикри шумо, яъне ки аз қавле ки мегӯяд, аз хун ба хун гузаштааст. Ҳама тарафа. Ҳама тарафа, ҳама тарафа. Ин як жанри воқеан ҳам душвор аст, то як андоза қувваи зиёд меравад. Ман фикр мекунам, ҳаст таронахоние, ки масалан ту метавонӣ бо гитор иҷро кунӣ оромона, ҳаст боз дигар жанрҳо, вале жанри опера воқеан ҳам жанри душвор аст. Ва чӣ хеле ки медонем, ватани ин жанр Итолиё мебошад, ватани ин жанр Итолиё мебошад. Ва чӣ гуна шумо вақте ки масалан дар Москав будед, баъдан ба Тоҷикистон омадед, машҳур шудед, ва чӣ гуна шуморо шумо ба Итолиё рафтед? Ва дар он ҷо ман то як андоза медонам, шумо ҳам дар театр кор мекардед ва ҳам ба донишҷӯён илм меомӯхтед, дуруст? Дар Москав ман фақат таълим мегирифтаму, лекин баъд аз хатм кардани консерватория ба театри калони шаҳри Москав маро таклиф карданд ва ин таклифро албатта ман бо ҷону дил қабул кардам ва фаҳмидам, ки агар театри калони Москав таклифи худро гузошта бошад, оянда мумкин дорам ва тамоми вуҷудамро бояд ба ояндаи ҳофизии худ бахшам. Ба ғайр аз ин, баъд аз Москав орзу доштам, ки ба Италия равам, ба маркази опера раваму дар он ҷо ин системаи ношиноси, системаи рустии италиявӣ, ки ном белканто ном дорад, ҳамон чизро омӯзам. Шумо забони итолиявиро медонистед, ба фикрам? Он қадар не, он қадар не, аммо вақт надоштам ҳам барои омӯхтан. Вақтам. Аҷоиботаш ҳамин, ки вақте ки ба Италия омадам, ба ман дарав 20 операро бор карданду ва бояд дар муддати кӯтоҳ ҳамон операҳоро аз ёд кунам. Вақт барои забон шинохтан набуд, аммо ҳамин 20 операе, ки ман аз ёд кардам ба забони италиявӣ, худаш як асоси забоншиносии ман гардид. Забоншиносии шумо. Ин бениҳоят забони душвор аст, итолиявӣ. Албатта, албатта, лекин садоҳое, ки дорад, ҳамааш барои кушодани овоз хизмат мекунанд. Хизмат мекунанд. Ҳаст фарқият байни сарояндаҳои, масалан, тоҷик ва итолиё? Фарқият дар чи аст? Масалан, шумо нафаре, ки дар он ҷо зиндагӣ кардед, аз фарҳанг огоҳ ҳастед, аз умуман муҳити зисти онҳо. Албатта, фарқият калон аст, чунки дар санъати ҳофизии тоҷик бисёртар шашмақом пешниҳод шуда бошад, фалак пешниҳод шуда бошад, дар санъати Италия ҳам садобарорӣ камтар иваз мешавад, ҳам системаи санъат, тарзи санъате, ки италиявиҳо доранд, чӣ тавре ман гуфтам, белканто. Белканто. Белканто, белло тарҷима мешавад зебо, хушрӯ, канто ҳофизӣ. Беллиссимо мешавад. Бисёр хушрӯ. Бисёр хушрӯ. Акнун мегузарем ба саволҳое, ки дар интернет барои мо пешниҳод карданд. Саволҳо, саволҳое, ки дар интернет пешниҳод карданд барои мо. Саволи якумин: муҳтарам Атам Холиқов, шумо ба ғайр аз опера дар дигар жанрҳо суруд сароида метавонед? Мехоҳам шуморо ҳангоми сароидани сурудҳои эстрадӣ бубинам, навистанд. Ин чиз имкон дорад ё ин ки не? Бежан аз шаҳри Душанбе барои мо менависад. Дигар жанрҳо. Саволи аҷоиб, саволи лозимӣ, чунки як санъаткоре, ки дар дигар жанр худашро нишон додааст, тамоми умр бо системаи тамоман дигар хел ҳаракат кардааст, ба ӯ ҳақиқатан сурудҳои миллиро хондан, масалан, халқиро хондан мушкил мешавад, сурудҳои эстрадиро ҳам хондан мушкил мешавад. Мушкил мешавад, чунки вай мушакҳои садопардаҳои худро ба баровардани дигар шакли садо тайёр кардааст. Аммо ман эстрадаро чунин дӯст медоштам, ки ҳамеша ифода кардани сурудҳои Адриано Челентано, Тото Котунио хоҳиш меомад. Давом метиҳем. Нафари навбатӣ ба мо менависанд: ман Муҳаммад, мухлиси опера. Устод Атам Холиқов, ҳамаи он ишорае, ки шумо ба дастонатон мекунед дар вақти сароидани опера, худ аз худ мешаванд ё ин ки тайёрӣ мебинед ва онҳо ягон маъние доранд? Навистанд. Масалан, ҳамон ишораҳое, ки ман ҳамин тавру дигару дигар. Аз ёшӣ ман баромадҳои Фёдор Шаляпин гуфтаги ҳофизро нигоҳ мекардам ва ҳис мекардам, ки чӣ тавр дар даври хондани, баромад кардани ӯ, садо рондани ӯ, чашмҳояш дар бораи суханҳое, ки хонда истодааст, фикр доранд, дастҳояш фикр дар қомат. Гӯё ин аҷоибтарин чизҳо. То як андоза як хосияте аст, ки масалан, дигар нафаронам дар Тоҷикистон опера мехонанд, вале шумо вақте ки опера мехонед, ҳамин ҳаматарафа, аз лиҳози актёрӣ ва дигару дигар, масалан, вақте ки ҳамин тавр нигоҳ мекунед ба экран, мегӯед, ки ба экран наздик шавам ва тамошо кунам ва чашмак назанам ҳатто. Дуруст, ин ҳақиқат. Махсус ман худамро ҳамчун актёр пластик тайёрӣ кардам, актёр психолог тайёрӣ кардам, на фақат актёр психолог, актёр ҳофиз психолог ё актёр ҳофиз пластик. Беҳтарин. Ин чизҳо бисёр аҳамияти калон доранд. Нигоҳе, ки ту ба дур рондаӣ, ба маъшуқае, ки орзу карда истодаӣ, ҳамонро дидан мехоҳӣ, ин аҷоиб нест, нисбат ба ҳам ту истода. Маъшуқаи ман, ман туро дӯст медорам. Ман бе ту наметавонам. Куҷо рафтӣ, чӣ кор мекунем? Барои суруди худам ман як дунёчаи майда пайдо мекунам. Бале. Бо ҳиссиёти чуқур. Бо ҳиссиёти чуқур. Доимо, чунки ҳиссиёт намешавад, ки масалан камтар ҳис кунӣ ё камтар нигоҳ кунӣ. Нигоҳ ки кардӣ, бо ҷону дил нигоҳ кун. Суханҳоро ифода ки кардӣ, дар бораи ин суханҳо фикр карда сарой. Ҳамин тавр як сурудро хондам, ки бисёр маъқул шуда буд ба тамошобинони тоҷик. Ин суруди уқоби захм хӯрда, қаноти ӯ захм хӯрдагӣ буд, он мехост бо ҳам бо дигар уқобҳо ба тарафҳои гарм парида раванд, аммо ӯ парида наметавонист. Чӣ тавр аҷоиб ҳамин уқобро нишон доданд! Ҳимояи табиат бисёр менавиштанд, ки шумо он уқобро аз шикорчиҳову аз ҳамон паррандакушҳо халос карданӣ будед. Ин ҳиссиёте, ки дар ин давр уқобе, ки парида наметавонад ва ҳамаи дигар уқобҳо мепаранд ва онҳо бо ҳавас нигоҳ мекунанд, бояд монад дар ин замин. Ояндаи ӯ чӣ мешавад? Ин чизҳоро чӣ хел метавонӣ фикр накунӣ? Бале, дар ҳақиқат. Ва ҳамаи ҳаракатҳои ман фикр кардагӣ, муайян шудагӣ, ҳаракатҳои суст иваз шудагӣ ба ҳаракатҳои муҳим. Муҳим, фаҳмо. Яъне ки ҳар як ишораи шумо, масалан дастро ба ин тараф кардан ё ки нигоҳи шумо, ҳамаш маънии худро дорад ва аз ҳамон таронае, ки иҷро мекунед, ё аз ҳамон саҳнае, ки дар тарона бозӣ карда мешавад, аз он шаҳодат медиҳад, ҳиссиёти онҳо ҳаст, яъне ки ҳолати ҳамон қаҳрамони шумо. Албатта, ин чиз муайян асту, лекин албатта ҳамту ногаҳон буромаданашон мумкин, дигар ҳаракатҳо, дигар нигоҳҳо, ин халал намерасонад. Импровизатсия дар санъат боз ҳам яке аз чизҳои аҷоиб мебошад. Ташаккур, устод. Саволи навбатӣ Мадина барои мо менависанд. Салом, устод, навистанд. Шумо чанд фарзанд доред ва ягон фарзанди шумо истеъдоди шуморо ба худ гирифтааст, навистанд. Ман се фарзанд дораму шаш набера. Ҳозир яке аз набераҳои хурдтар 6-сола аст, санъати пианиноро омӯхта истодааст ва ба ин чиз ман бисёр хурсанд. Баъд яке аз набераҳои калонтарам, вай дар театри опера балет балерина шуда кор мекунанд. Ҳар доим нигоҳ карда ҳис мекунам, ки ин духтарак истеъдоди нағз дорад, чунки тамоми ҳаракатҳояш чӣ тавре ки гӯё аз табиат пайдо шудагӣ, ҳиссиёти ҳаракат, гӯем, ҳиссиёти ҳаракате, ки самимӣ аст. Самимӣ аст. Ташаккур. Ман то ҷое ки медонам, яке аз фарзандони шумо, ин нафарам аллакай машҳур шуда шудааст. Кадом лиҳоз? Аз он лиҳозе, ки ин нафар питса мепазад, ё ки бо забони тоҷик гӯем, баъзе нафарҳо аллакай мегӯянд, ки ту хато кардӣ, пидзо мегӯям бо забони тоҷикӣ, яъне ки питса омода мекунад. Фабио, яъне ки ин тахаллуси то як андоза масалан он ошпазии ӯ аст. Яъне ки ҳамчун шумо ин чизро чӣ гуна қабул мекунед? Умуман, дар дунё питса кардан ин як санъат аст, санъат ҳисоб мехӯрад ва конкурсҳои байналхалқии питсаёлҳо шуда мегузаранд, хусусан дар Италия. Маркази питса, санъати питса кардан Неапол. Аз неаполитанҳо ҳеҷ кас беҳтарин питса кардан наметавонанд. Ва писари ман вақте ки питса карданро хост, ёд гирифт ин чизро, дар конкурси байналхалқӣ иштирок кард ва яке аз ҷойҳои пештарина гирифт. Ҳатто як питсаёла аз Япония ҷои якумро гирифта буд. Тасаввур кунед, Италия дар куҷо, Япония дар куҷо, питсакуниро италиявиҳоям беҳтар. Ва Қурбонҷон ҳам питсаи бисёр аҷоиб мекунанд. Дар Италия ки мехонд, истиқомат мекардем, мегуфтанд, ки номи италиявии худатро гӯ. Баъд Фабио. Фабио. Давом метиҳем. Саволи навбатӣ. Мегӯянд, агар зану шавҳар ҳарду як соҳа кор кунанд, зиндагии онҳо олӣ мешавад, яъне онҳо бо як нигоҳ ҳамдигарро мефаҳманд, навистанд. Ҳамсаратон чӣ кора ҳастанд ва ҳамдигарро шумо бо як нигоҳ мефаҳмед ё ин ки не, навистанд. Барои мо менависанд Бахтовар аз шаҳри Хуҷанд. Дар баъзе соҳаҳо Ҳамкасб шудан, ба фикрам, хуб аст, лекин дар баъзе соҳаҳо мушкил аст. Мушкил аст. Чунки агар шавҳар ҳофиз бошаду оилаи ӯ ҳофиз бошанд, чӣ тавре ки сохтани рӯз, машқҳо, якдигарро танқид кардан, ин чизҳои бисёр, чизҳои ҳам манфиам меорад, ҳам мусбӣ. Барои ҳамин аз характери зану шавҳар вобаста аст ин чиз. Ҳурмат байни оила ҳеҷ вақт гум шуданаш дар кор не, ишқу муҳаббат ҳам, ва ин чизҳоро дар фарзандҳои худ, дар набираҳои худ ҳам ҳар як падару модар бояд тарбия кунанд. Фаҳмо. Саволи навбатӣ аст. Мегӯянд, ки сарояндагони опера аз чӣ меҳаросанд ва бо чӣ дилашонро пурқувват мекунанд? Наистанд, аз чӣ метарсанд ва бо чӣ дилашонро пурқувват мекунанд? Маҳиноз барои мо Яке навистанд. аз беҳтарин ҳофизои ҷаҳон, ки номаш маълум аст, тоҷикҳоям мо медонем ин номро, Лучано Паваротти, гуфтагӣ буд: ҳар як баромади ҳофизи опера рӯи саҳна баробар аз гузаштани аз болои алмос қатъи баробар Баробар аст. аст. Ин чӣ маъно дорад? Маъно дорад, ки асбоби санъати мо дар гулии мо ҳаст. Масалан, асбоби фортепиано, роял дар таги дастамон алоҳида асбоб ҳаст, скрипка инчунин, лекин асбоби ҳофизо дар даруни гулӣ. Камтар нотоб бошед, камтар асабӣ бошед, камтар гулитон сурх бошад, аллакай як хавотирӣ: оё овозам мерафта бошад дуруст ё не, оё он чизҳое, ки ман мехоҳам ифода кунам бо овозам, овозам ёрӣ мекунад ба ман ё не. Ва вақте ки дидед, ки овоз рафта истодааст, ана баъд оромтар мешеду тамоми чизҳое, ки мехоҳед ифо кардан, осонтар мегарданд. Як саволи дигар, устод. Шумо имрӯзҳо гуфта метавонед, ки масалан, рушди жанри опера дар Тоҷикистон дар кадом ҳолат қарор дорад? Яъне ки бо шиддат пеш рафта истодааст ё ин ки дар ҳолати мӯътадил қарор дорад? Ман гуфта метавонам, ки ҳозир умуман ҷавонҳои Тоҷикистон аз бисёр чизҳо бохабар шуданд. Масалан, компютерро мекушоед, интернетро мекушоед, мебинед опера чист, чӣ тавр хондан дар кор, ин ҳофиз чӣ тавр мехонад, дигар ҳофиз чӣ тавр мехонад. Ҷавонҳои мо аз бисёр чизҳо бохабар. Пеш интернет дар Тоҷикистон он қадар тараққӣ кардагӣ набуд ва бисёр чизҳоро мо фаҳмида наметавонистем. Ҳозир ҷавонҳо бемалол мефаҳманд. Ҳофизе, ки дӯст доранд, бемалол метавонанд гӯш кунанд ва бинанд, ӯ чӣ тавр садо ронда истодааст, чӣ тавр ҳаракат карда истодааст. Ва ман, ки ҳозир роҳбари бадеии театри опера ва балет ба номи Садриддин Айнӣ ҳастам, тамоми ҷавонҳоро, ба онҳо насиҳатҳои худамро, таҷрибаи худамро расонда истодаам, чунки тоҷик мардум овози хеле хуб дорад. Он миллатҳое, ки дар байни табиати баланд, кушод зиндагонӣ мекунанд, онҳо ҳақиқатан ҳам овозҳои нағз доранд. Масалан, дар дунё ҳофизҳои Неапл беҳтарин ҳофизҳо ҳисоб мехӯранду овозҳои беҳтарин гӯё доранд. Камтар фикр кунем: Неапл дар лаби баҳр. Дар лаби баҳр. Ин баҳр барои садопардаҳои ҳофизо хеле ёрии калон мерасонад. Мо дар байни кӯҳ зиндагонӣ мекунем ва кӯҳҳо, табиати кӯҳ ба садопардаҳои мо ҳам хеле энергия медиҳанд. Ва тоҷикҳои бисёр ёфт мешаванд, ки ҳамин даҳанашонро ки кушоданд, як олиҷаноб садо мебарояду. Фақат хурсанд шудан мумкин. Яке манзараи мо, табиати мо 100% барои, масалан, сарояндаи хуб баромадан мусоидат карда метавонад. Албатта. Ман ташаккур мегӯям, устод, барои шумо ва ман дар охир мехоҳам, ки шумо як таманниёти худро ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон расонед ва баъд аз оне ки шумо таманниёт расонед, ҳатман яке аз таронаҳои шуморо мо пешкаши тамошобинон мекунем. Бо ҷону дил мегӯм, ки мусофирӣ дар як шахс бисёр ҳиссиётҳои аҷоибро пайдо мекунад. Масалан, дар хориҷа, дар Италия, дар Аврупо, ки 25 сол ман кор кардам, санъати худамро нишон додам, дар ман ҳиссиёти чуқуртарин ва баланд пайдо шудааст нисбат ба халқи худ. Мехоҳам бисёр вақт гӯям, ки халқи ман, ман туро дӯст медорам, халқи ман, ман пешрафтии туро мехоҳам. Ҷавонони мо, олим шавед, миллати худамонро ба пеш баред. Ин орзуи ман аз шумо, ин илтимоси калонтарини ман аз шумо. Ташаккури зиёд, устод. Ман бисёр шод ҳастам, ки имрӯз шумо меҳмони мо будед. Мо барои шумо бурдборӣ хонем ва пеш аз ҳама саломатӣ, зеро будани чунин шахсиятҳои воқеан маъруф барои мамлакати мо ин давлати беандоза аст. Ташаккури зиёд, устод. Бори дигар, имшаб дар меҳмонии мову шумо буданд яке аз шахсиятҳои барҷастаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Адҳам Холиқов. Хайру хуш намекунем, баъд аз чанд лаҳза боз вомехӯрем, зеро меҳмонҳои дигари барномаи имшаб шуморо интизор ҳастанд. Моя мелодия, я твой преданный Орфей. Дни, что нами пройдены, помнят цвет нежности твоей. Все, как дым, растаяло, голос твой теряется вдали. Что тебя заставило забыть мелодию любви? И мое сомнение, тайна долгого пути. Сквозь дожди осенние слышу я горькое прости. Заря прощальным заревом, голос твой теряется вдали. Что тебя заставило предать мелодию любви? Ты мое призвание, песня, ставшая судьбой. Боль забвения раннего знал Орфей, преданный тобой. Стань моей вселенною, смолкнувшие струны оживи. Сердце Сердцу вдохновенному верни мелодию любви. Еще раз добрый вечер, дорогие телезрители. Сегодня у нас в гостях солистки Таджикского академического театра опера и балета имени Садриддина Айни Фарангиз Касымова и Асель Милабекова. Еще раз добро пожаловать. Здравствуйте. Я думаю, что мы сегодняшний разговор наш начнем традиционно. Передайте приветы всем нашим телезрителям и потом начнем. Здравствуйте. Здравствуйте. Это все. Да, но пока да. Мы очень рады, что сегодня вы у нас в гостях. Мы тоже очень рады. Я думаю, что много вопросов не только у нас, и у наших телезрителей. Вообще, мне интересно одно. Вот что такое для вас балет? Вот что это значит для вас? Это символика, или же это хобби, или это что-то еще другое? Это и хобби, и профессия, и работа, и... сказать. Скажи, как есть. Это любимое дело, это смысл жизни, можно так сказать, учитывая то, что мы уже 15 лет связываем свою жизнь с этим искусством. Понятно. Асель? Сижу и вспоминаю слова нашего педагога из колледжа балетного. Он нам всегда говорил, что балет – душой исполненный полет. Кто бы ни спросил меня, что такое балет, я всегда вспоминаю только его слова. Понятно. Да. Получается, что балет – это ваша жизнь, и без него вы не можете представлять свою жизнь. Да, уже никак. Есть. Уже никак, понятно. Вообще, расскажите, как жизнь вела вас балетом? Вот. Что случилось или кто-то повлиял? Изначально как было? Вы же не сразу пошли на балет? Нет, нет. Изначально я танцевала в национальном ансамбле, как сейчас делают многие детки наши. Ну, это как карьерная лестница рост, да. Когда мне было 10 лет, из Перми приехали сюда в театр педагоги балетные. Мой педагог по танцам, мой Стамосов Киева, узнала и отправила меня туда с мамой. В Пермь? Нет, в театр оперы и балета. Мы пришли туда, там проверяли деток. Ну. Я даже не знала, что это, оказывается, набор на балет. Тебе потом сказали, покажи движение, и ты потом шакарака. Да. Почти так. Нас стали проверять на выворотность, на растяжку. Потом сказали маме, что меня взяли. Сказали нам сначала, что на год, потом сказали, что на 5. Есть там контракт есть? Там определенное время, которое ты должен обучаться. И в итоге я уехала туда, 8 лет я там училась. Приехав туда, Фарангиз уже там училась. Там мы и познакомились с ней. И по окончанию мы приехали сюда, и сейчас работаем здесь, в театре. Понятно. Фарангиз? У меня, в принципе, аналогичная ситуация. Также танцевала в ансамбле 6 лет, но успехов у меня не было в национальных танцах. Меня решили также привести в театр, попробовать в классике. Как раз объявили набор детей. Также я пришла. Поначалу мне сказали наши педагоги, что я не прошла. Не но прошла я вот, ты? Мне сказали, что я не прошла, но я уперта уже, когда спустилась на первый этаж, сказала, может, где-то можно учиться. Мы решили подняться в зал. Подошли к директору этой школы, которая приехала из Перми, и спросили, а где можно еще учиться помимо этой школы? Она говорит, а у вас одна девочка прошла, так как мы проходили с двойняшкой своей. Она у меня не прошла, я прошла. Ну вот полное счастье, я вышла, через месяца два уехала. 8 лет выучилась там, приехала, и вот уже 7-й год работаю в нашем театре. Понятно. Вот вы сейчас чувствуете, что данная сфера, данный вид деятельности развивается у нас в стране? Есть симпатия зрителя. Я думаю, что день за днем лучше. А у вас какое мнение насчет этого? То же самое, но это видим. Мы, потому что вот первый год я приехала, вижу разницу между вот где-то 2011, 2012, 2013 и вот сейчас. Разница огромная, залы наполнены, спрос идет большой, Зрители просят постоянно спектакли, это видно в соцсетях, они высказываются все время. То Фарангиз, я тебя люблю. Да, вот это такое. Нет, когда будет новый спектакль, когда будут премьеры и все тому подобное. Говорят, что балет – это искусство для избранных. Вы тоже так считаете? Может ли каждый человек практиковать занятия балетом? Может практиковать каждый, но, знаешь, кому-то дано этим заниматься профессионально, у кого-то Ну. от природы есть все, чтобы заниматься этим. У Кому-то кого-то просто тоже так, бывает нет для этих данных, но интереса. они наработанные. Кто-то же занимается любительски, кто-то вот со временем практикуется, нарабатывает все это. Ну, есть, по-моему, определенные критерии, да, чтобы Да. тебя взяли. Да. И какие требования? Ну, я думаю, что это выворотность, это ножки прямые, это Ножки. стопка. Если человеку, аккуратненько. например, 89 килограмм, у него есть шансы или нет? Нет. Нет, ему скажут до свидания. Ну, сколько там должен весить человек? Ну, у нас были критерии всегда. Девочка должна весить не больше 49. 49. То есть, если, да, вес заходил за Да. Ага. эту цифру, тогда просили худеть, дают тебе какой-то срок по Еще это окончанию зависит от года. роста. Да. От роста. Самого. По Какой окончанию рост? Если, года. если рост, например, Должен 180 соответствовать. сантиметров, есть шанс, что Ну, она максимум 52. Да. Максимум. будет- Рост? Нет, А, вес. вес. Если даже человек 2 метра, значит, он должен весить, Ну, да, в 50 принципе, у килограмм. нас не было никогда в колледже двухметровых. Девочек, да. Понятно. А насчет диеты как? Говорят, что вы всегда на диете. Это правда или Ну, будем после передачи кушать? можно сказать и так на самом деле. Просто я не расположена к полноте, я не сталкивалась с этим Ты, никогда. например, с что детства. кушаешь? Ой, ты Рацион знаешь, свой. если я сейчас И- тебе и- буду говорить, что я ем, Да, никто не интересно. поверит, что я балерина. Интересно. Но у меня режим очень Вот завтрак, неправильный. завтрак, обед, ужин, например. Вот. Ой, я могу позавтракать, а могу и не позавтракать. А обед? Самое главное выпить кофе либо капучино, что-нибудь с утра. В обед крутопчик и В обед тоже не успеваем, потому что у нас идут репетиции одни Да, за у нас другим, очень и мы часто не бывает, можем что мы не перекусить, обедаем. потому что тяжело заниматься. А вот к вечеру мы можем очень плотно даже поесть. Например, что? Пусть там Всем это будут интересно. макароны, Неважно, Пицца, да? сыром, гамбургеры, пицца, картошка. да. Очень Вся- хорошо, вообще классно. Не, ну, в принципе, когда мы Правильное учились в питание. колледже, у нас нас кормили всегда пареным, вареным. У нас Там диетолог да. все, она Да, у нас все предусматривала. высчитывали все калории, чтобы определенное количество Значит, вы калорий говорите, что у вас поступало. нет склонности к полноте. У нас нет, но есть девочки, у нас были многие девочки, которые вот ограничивали себя в чем-то. Вот мне это нельзя, потому что я потолстею. И потом их не стало в вашем театре, да, получается? Ну нет, почему? Просто многие к этому очень серьезно относятся. Допустим, Да. это мы не придаем этому значения. Есть девочки, которые настолько жертвы своего дела, что они уходят вот в это, да, полностью всей головой. Они прям думают только о том, что надо похудеть, надо похудеть. Это уже идет как болезнь. Главное себя в этот момент контролировать, суметь это сделать правильно. Еще такой вопрос. Кто для вас пример для подражания? Именно в нашей профессии, в нашей деятельности. В общем, в жизни. Ну, я думаю, что для каждой девочки на первом месте это будет мама. Но если судить по именно профессии, так как мы живем в этом городе, мы работаем в этом театре, для нас будет Малика Сабирова, конечно. Малика Сабирова. Да. Например, в других сферах есть люди, которые вам нравятся? Есть. Исполнители. Не то чтобы... Есть, но в принципе мы полностью, знаешь, поглощены своей работой, поэтому у нас все связано со своей сферой. Понятно. Ну, говорят, что ваша работа, она очень сложная. Конечно, Ну, как бы, это да, считается одна боль. из самых сложных Ну, почему? профессий. Почему? Потому что это и технически, и физически тяжело это Вот как вы выдержать, и запоминаете, например, морально. свои партии? Мне вот это интересно, чтобы есть какая-то методика, есть там Это язык просто какой-то? должна быть хорошая зрительская память. Зрительская Зрительная память. Да, ну есть много разных именно вот как мы учим. Например, если приезжает какой-то постановщик сам, он сам показывает тебе. Это довольно-таки легче, чем учить с экрана. Ты смотришь с экрана, и ты должен все повторять, как она. То есть это Бывали такие моменты форс-мажорные, что, например, партнер не готов или его нет, а вы должны начать... Было такое. Было. У меня однажды было в спектакле «Дон Кихот». Это был конец. Это свадебное ПДД было, и мы должны за это время, за короткое буквально, переодеться. Так получается, что я вышла уже готова и думала, что мой партнер уже стоит за кулисами. Там музыка начинается, мы вместе должны выйти, потому что там начинается уже с парных движений. И? Я выхожу, смотрю на балетмейстера, думаю, выходить, не выходить. В итоге как-то автоматом вылезла на сцену, выскочила, стою, думаю, так, ну что-то приходится. И на ходу импровизировала, пока его нет. И он подошел. И что там, какие-то новые движения? Какие-то другие движения, да, сделала, которые я могла бы. Не понимает это. Слава богу, не поняли. И там он уже подошел к какому-то определенному движению чуть позже. Просто он не успел переодеться. Бывает такое, бывает, что забываешь какие-то движения, порядок вылетает вот из головы, вот вылетит, и все, ты стоишь, у тебя ступор на сцене. Что делать? Нужно быстро включиться, не показать это зрителям и как-то выходить из положения. Понятно. А бывают такие моменты, что вы не хотите, например, выступать? Да, бывает. Бывает? Очень часто бывает, именно у меня, может быть. И? Ну ничего, это работа, ты обязан, ты входишь и делаешь. Ну что вдохновляет, чтобы начать выступать? Вдохновляет? Лично меня вдохновляет. Я очень часто смотрю записи именно балерин, заслуженных балерин, не только там Таджикистана, там России, ну именно других стран. Это очень мотивирует. Ты смотришь, во, она сделала так, а чем я хуже? Я тоже так могу. И ты выходишь и показываешь, что ты... Понятно. Да, круто. Может быть, есть какие-то роли, которые вы бы не стали танцевать или играть? Есть такое. Это, знаешь, не из вредности, не из чего-то. Вот нет, я не буду это танцевать, либо я не хочу. Не бывает. А бывают те спектакли, которые ты уже оттанцевала, да, в свое время, и пришли новые артисты, которые, в принципе, сейчас осилят его. И можно им передать. У нас есть такие спектакли. Вот, допустим, сейчас я уже не танцую Чиполлино, где я исполняла роль редисочки. И Мақоми Ишқ. Мақоми Ишқ. Да, Мақоми это Ишқ. Да, Мақоми Ишқ. Наш национальный балет. Ну, как-то решила уже дать возможность другим станцевать. Еще один вопрос от наших телезрителей. Более такой материальный вопрос. У вас есть определенная фиксированная зарплата или она зависит от того, как... Нет. Сколько у вас спектаклей? Фиксированная зарплата. Фиксированная да. зарплата. Сколько вы К получаете? Не сожалению. буду задавать такой вопрос. Ну, много, да, по-моему? Достаточно, потому что многие, кто спрашивают, интересуются, Интересуются. друзья, не друзья, знакомые, им отвечаешь, когда говоришь какую-то определенную сумму, которую мы зарабатываем, они задумываются, думают, слушай, а может нам тоже... Может нам тоже Да, начать, да. когда Меня возьмут, Меня возьмут, не возьмут. 100 килограмм, нормально, все хорошо, обязательно, все будет Я у тебя. похудею. Ты прекрасно похудеешь через 10 лет. Своих детей в балетную школу отдадите или нет? Я бы задумалась. Это очень сложный Вот. вопрос. Почему? Почему? Потому что в первую очередь для меня будет важно мнение детей своих. Потому что я не знаю, захотят ли мои дети заниматься балетом, не захотят. Может, будут у них какие-то другие желания, предпочтения, да? Поэтому надо будет спросить именно у них. Ну, думаю, да, это зависит от того... Мы так грустно говорим об этом, да, и... Будет ли желание, будет ли стимул у детей этим заниматься, во-первых. Если есть желание, то вы не против. Да. Да, но и все же я бы подготовила ребенка к тому, что эта школа, она не простая школа, где ты пошла, выучила, сделала урок и вышла. Это нужно выдержать, это выдержать нужно эмоционально. Это, конечно, звучит очень страшно, но мы как роботы выросли. Мы понимали, что нам нужно приехать в эту школу, выучиться, делать все своевременно, без всяких капризов. Устала ты, не устала, скучаешь ты по родителям, не скучаешь. Ты должна это выдержать 8 лет, чтобы добиться какого-то успеха. Вот сейчас у вас какой график работы, например? Очень-очень До забитый. скольких вы работаете каждый день? У нас помимо работы сейчас много групп, деток, женщин. Ну сколько часов времени вы проводите? Ну с утра я, допустим, в хореографическом колледже преподаю. После тут же бегу в театр. У меня есть час перерыва, бегу в театр, начинается работа в театре. Ну. С 11 там по-разному бывает, до 3, бывает и до 4. И там где-то с 5 уже начинается занятие с балетной студией. С Это детками. получается, что... Почти весь день, весь да. день. Почти. А личная жизнь, я не знаю, С другие... этим очень сложно. Да, вот это У нас сложно, очень да. мало времени Забито на всё, это, да. поэтому, вот, как мы и говорили в начале, что это жизнь. Это жизнь. Балет – жизнь, которую ты отдаешь полностью себя. А как вы видите себя через 20 лет, например? Или каким бы вы хотели видеть себя? Домохозяйка с детьми, С с, детьми? мужем, да шучу я. Да, ты, Фарангис. Шучу я. Ну, как сказать, я бы, честно говоря, не хотела вот оставлять эту профессию. Да, через 20 лет я уже выйду на пенсию, танцевать я, наверное, уже не буду. Хотя, если будут сил, почему бы и нет? Вот тут я пошутила, конечно, нет. Какое-то определенное количество лет я бы еще станцевала, да. Потому что я считаю, что еще рано выходить. Конечно. Дальше, естественно, семья, дети, но при этом можно работать, можно преподавать в театре, можно воспитывать своих детей, выпускать в колледже своих детишек, И есть девочек. возраст для пенсии, например? Да, Да. балетные в основном выходят Рано выходит на пенсию. 35-40 максимум. Они Максимум уже 40. не выходят на сцену. А есть балерины, которые до сих пор танцуют на 50 Есть лет балерины, и которые танцуют. после пенсии 50? танцуют. Да. 50. Есть в мире даже не вообще, знаю, есть но или есть, нет? Я знаю, Светлана Захарова, ей около 40 уже. Мгм. Уже, Ну, может быть, Макина. скоро за 40, да. В Перми у нас была Макина Танцуют, тоже. Танцуют. Ну, конечно. уже Там видно, состояние уже здоровья видно, вот у них. что человек... Сейчас у вас какие планы? Сейчас На работать ближайшие 5 лет, 10 лет, например, у вас есть желание открыть собственную школу, например. Сейчас мы, в принципе, над этим и работаем. Мы воспитываем деток маленьких, мы прививаем им желание к этому искусству, мы даем стимул работать детям, которые в хореографическом колледже учатся. Потом работа над собой. У нас есть много спектаклей, над которыми нужно работать и работать, так как таковых вершин мы еще не достигли, нам есть к чему стремиться, Мгм. и мы будем стараться становиться все лучше и лучше. Удачи вам! И я думаю, что наш сегодняшний разговор мы закончим традиционно. Ваши пожелания нашим телезрителям. Так, вам спасибо большое. Раҳмат. А телезрителям самое главное, пожелаю крепкого здоровья, наверное, это самое важное. Самое Потом, важное. Успехов в работе, в любых ваших начинаниях. Просто занимайтесь своим любимым делом. Не останавливайтесь на достигнутом и всегда стремитесь добиваться самого лучшего, каких-то вершин. Имейте в виду, вам это говорит Фарангиз Касымова. Асель? Ну, я скажу коротко. Делайте всегда все, чего вы хотите. Приходите на балет. А мы желаем вам любви, Да. счастья, радости, Спасибо. чтобы независимо от всех ситуаций, которые бывают у вас в жизни, чтобы всегда у вас все было определенно хорошо. Спасибо, Спасибо. огромное вам. Вам спасибо. Thank Имшаб Channel.